зиёда аз нисфи аҳолии тоҷикистонро шахсони то 30 сола ташкил медиҳанд ва ояндаи кишвар дар дасти ҷавонон аст. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон солҳои 2025-2030-ро солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия эълон намуданд, ки аз муҳимияти вусъат бахшидан ба раванди рақамикунонӣ, рушди зеҳни сунъӣ ва татбиқи инноватсия дар кишвар гувоҳӣ медиҳад. сармоягузорӣ ба рушди малакаҳо ва дониши ҷавонон на танҳо як зарурат, балки омили муҳими пешрафти онҳо ҳам дар бозори кори дохилӣ ва ҳам берунӣ мебошад. бо шарофати ҳамкории миёни ЮНИСЕФ, Иттиҳоди Аврупо, Вазорати маориф ва илм, Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ ва Кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнакасбӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тавассути ташаббуси аз таҳсил то ба даст овардани даромад ояндаи ҷавонони Тоҷикистонро дигаргун месозад. то имрӯз зиёда аз 4000 ҷавонон аз ин барнома баҳравар гардида барои шуғл ҳадафмандона имконият пайдо намуданд. консепсия аз таҳсил то ба даст овардани даромад дурнамое мебошад, ки дар он ҳар як ҷавон барои гузариш аз таҳсил ба шуғл дониш, малака ва салоҳияти заруриро омӯхта ҷиҳати дарёфти шуғли ҳадафмандона имконият пайдо мекунад. ҳадафи ЮНИСЕФ ин эҷоди ҷодаи таълимиест, ки имкони гузариши бемамоният аз мактаб ба ҳаёти касбиро барои кӯдакон ва наврасон таъмин менамояд. тавассути бартараф намудани фосилаи байни таҳсил ва шуғл ҷавонон малакаҳои базавӣ, интиқолёбанда ва рақамиро аз худ менамоянд, ки барои оғози ҳаёти касбӣ ба онҳо лозим мебошад. таълиму тарбияи наврасони Тоҷикистон баҳри муваффақияти онҳо дар иқтисоди муосир фаъолияти ҳамоҳангшударо талаб мекунад, ки тавассути он фосила байни таҳсилоти умумӣ ва иловагӣ бартараф мешаванд ва тадбирҳои шарикони асосии рушд ва ҳукумати Тоҷикистон ҳамоҳанг мегарданд. аз ин рӯ ЮНИСЕФ дар якҷоягӣ бо шарикони худ таваҷҷӯҳро ба беҳтар намудани дастрасӣ ба таҳсилоти босифат ва таъмини омӯзиши малакаҳои зарурӣ, маводи рақамӣ, роҳбаландии касбӣ ба масъалаҳои гендерӣ асос ёфта барои синфҳои 5 то 9 ва наврасону ҷавонони аз 15 то 24 сола равона карданд. ҳадафи ин тадбирҳо аз байн бурдани фосила байни таҳсилот ва имкониятҳо барои шуғл буда тавассути он аллакай 476 омӯзгор ва зиёда аз 1300 хонанда баҳравар гардиданд. теъдоди ҷавонони дорои малакаҳои базавӣ, рақамӣ ва интиқолёбанда, ки барои муваффақият ҳатмӣ мебошанд, рӯ ба афзоиш дорад. илова бар ин тадбирҳои бештар дар сабти истифодаи воситаҳои зеҳни сунъӣ ҳамчун кӯмак ба ҷавонон дар ҷустуҷӯи кор ба нақша гирифта шудаанд. ҷиҳати такмил ва тақвият додани ин тадбирҳо дар шӯрои хонандагонӣ зиёда аз 4000 муассисаҳои таълимӣ дар сартосари Тоҷикистон ҷиҳати рушди малакаҳо ва роҳбаландии касбӣ чорабиниҳо баргузор гардиданд, ки тавассути онҳо малакаҳои роҳбарӣ, аъзои шӯроҳо ва қобилияти кор бо ҷомеа такмил дода шуд. ЮНИСЕФ ва шарикони он иқтидори кормандони ин ниҳодҳоро тавассути баргузор намудани омӯзишҳо дар мавзӯи малакаҳо барои зиндагӣ бо фарогирии 1500 нафар омӯзгор ва 2600 аъзои шӯро мустаҳкам намудааст. аз ҷумла дар самти роҳҳои пешгирӣ аз зӯроварии гендерӣ дар мактаб ва хона, инчунин тарзи амалӣ бо масъулият нисбат ба ҳифзи муҳити зист. дар илова ба тадбирҳои мазкур истироҳатгоҳи таълимии тобистона баргузор гардид, ки дар он 584 хонанда ба омӯзиш фаро гирифта шуданд. дар умум тавассути ҷалби ҳамсолони худ ба омӯзишҳо зиёда аз 10000 хонандагон ва ҳамсоли иштирокдорон баҳравар гардиданд. тавассути ташаббуси аз таҳсил то ба даст овардани даромад ҷавонон малакаҳоеро, ки баҳри муваффақ гардидан дар ҷаҳони зуд тағйирёбанда муҳим мебошад, омӯхта барои бозори кори имрӯза ва оянда омода мешаванд. малакаҳои мазкур на танҳо барои шуғл, инчунин барои эҷоди ояндае, ки дар он ҳар як ҷавон метавонад фаъолона ба иқтисод ва рушди иҷтимоии Тоҷикистон саҳмгузор бошад, муҳиманд. дар доираи ташаббусҳо мисли чаҳорчӯби салоҳияти наврасон, таъсиси зиёда аз 67 озмоишгоҳи инноватсионии наврасон ва 5 маркази шуғли фосилавӣ дар минтақаҳои кишвар, зиёда аз 67 000 наврас малакаҳои худро тақвият бахшида таҷрибаи зарурӣ пайдо намуданд, аз ҷумла 51% духтарон. барномаи ЮНИСЕФ ин яке аз барномаҳои беҳтарин ҳаст, ки ман аз таҷрибаи худам мегӯям, ки беҳтарин аст, ки барои ҷавонон, барои шахсони маъюбият дошта, именно барои шахсони маъюбият дошта
ки мехоҳанд ки аз як қадам ба қадами дигар гузоранд, ин як имконияти хуб аст барои онҳо. ба хотире ки ман аз як зина ба 2-3 зина рафтам, лоиҳаи беҳтарин ҳаст ки метавонанд омада дар ин ҷо ҳунари худро ки он чизе ки дар дил доранд омада омӯзанду соҳиби кори хуб гарданд. барномаи мисли пешсаф ки дар озмоишгоҳҳои инноватсиони наврасон дар сартосари тоҷикистон амалӣ мегарданд, ҷиҳати рушди иқтидори ҷавонон тавассути омӯзонидани малакаҳои асри 21 ба онҳо роҳандозӣ гардидааст. дар ин озмоишгоҳҳо ба наврасон дар гузариши бемамоният аз таҳсил ба шуғл тавассути рушди малакаҳои эҷодкорӣ, тафаккури интиқодӣ ва соҳибкории иҷтимоии онҳо кӯмак расонида мешавад. озмоишгоҳҳои мазкур ҳамчунин тавассути пешниҳоди таҷрибаи амалӣ ва омӯзиши малакаҳои базавӣ дар коргоҳ ба ҷавонон дар рушди салоҳиятҳое ки барои муваффақ шудан дар бозори меҳнати муосир заруранд кӯмак мекунанд. дар 5 маркази шуғли фосилавӣ дар шаҳрҳои Душанбе, Панҷакен, Бохтар, Хорух ва ноҳияи Шуғнон ҷавонони канормонда малакаҳои рақамиро омӯхта ба шуғли фосилавӣ дастрасӣ пайдо намуданд ки ин як роҳи алтернативӣ ба муҳоҷират ва кӯмак ба рушди иқтисодӣ маҳаллӣ мебошад. маркази шуғли фосилавӣ барои ман ёрӣ дод ки ман ин корҳоямро пеш бардам. агар ин марказ намебуд, ман корҳои худамро пеш намебурдам. дар оянда ман мехоҳам барномасози беҳтарин дар шаҳри Панҷакен шавам. аз оғози барнома дар соли 2021 дар марказҳои шуғли фосилавии сартосари Тоҷикистон зиёда аз 10,000 нафар ба омӯзиш фаро гирифта шуданд. ин ташаббус намунаи модели муносиб барои шуғли ҷавонони наврасон ва пешрафти онҳо дар Тоҷикистон мебошад. тавассути он метавон дар оянда барои ҷавонон ҷиҳати расидан ба иқтидори шахсӣ ва гузоштани саҳми мақсаднок дар рушди кишвар имконият фароҳам овард. самароноки консепсия аз таҳсил то ба даст овардани даромад таздиқ гардидааст ва натиҷаҳои он муаррифӣ гардиданд. биёед муваффақияти ташаббуси аз таҳсил то ба даст овардани даромадро таҷлил намуда дар густариши ин қарорҳо бо ҳукумати Тоҷикистон ва мо ҳамроҳ бошед то ин ки ҳар як ҷавон, ҳам писар ва ҳам духтарон, инчунин шахсони маъюбият дошта тавонанд бемамоният аз таҳсил ба шуғли мақсаднок гузаранд ва роҳбарӣ ба малакаҳои зиндагиро ки ба онҳо лозим аст инкишоф диҳанд. якҷоя мо ояндаи боз ҳам дурахшонро барои ҳар як кӯдак эҷод менамоем.